Салому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Тамошобинони гиромӣ, айни ҳол қарор дорем дар 9 километр. Аз ин тараф дӯстони азиз, док жилмастӣ повороти аэропорт. Хонаи имрӯзаамон дар ҳамин ҷо ҷойгир аст дӯстони азиз. 1-2 километр тақрибан боло меравем. ҳавлии имрӯзаамон мешавад. ҷош ҷои бениҳоят хуб аст. Марҳамат, сар мекунем. дӯстони азиз, назди маршруткаи 15 даем аз хона то ҳамин ҷоя тақрибан 500 метр мебошад. аз ин ҷо ҳам хеб 500 метр боло меравем, худи ҳавлии фурӯшимон мешавад. ина марҳамат тамошобинони гиромӣ, маҳаллаи обод мебошад. ҳама ҷо асфальт кардагӣ, освещения гузарондагиай мардум зиндагӣ доранд. худи ҳавлии фурӯшӣ 3 сотиқ замин, 7 дар хона, 4таш дар якум ошона, 3таи дигараш дар дуюм ошона. боз падвали калон ҳам дорад, 2 метра мебошад. марҳамат тамошобинони гиромӣ, худи хонаи фурӯшӣ сар мекунем. инҷо якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, кухни, рӯбарӯи кухни да ҳоҷатхонаву ҳамом, инҷо сеюм ҳуҷра ва инҷо бошад чорум ҳуҷра. боз 3 ҳуҷраи дигар дар дуюм ошона. марҳамат, аз инҷо сар мекунем. мегузарем ба дуюм ҳуҷра. сеюм ҳуҷра. чорум ҳуҷра ҳаст, дараш мутаассифона маҳкам. инҷо ҷои ҳоҷатхонаву ҳамом. ва инҷо бошад кухни, яъне ошхона. якум ошонаро буд кардем, акнун мегузарем ба дуюм ошона. тамошобинони гиромӣ, ҳамин семенблоке ки дидестен барои гирди хоная пӯшидан мебошад ва ин дутаи дига ҷои дарвоза. боз дар қафои хона тақрибан 1 сотиқ замини холӣ аст. агар гирем замини ҳавлӣ 3 сотиқ мебошад. ва инҷо бошад дуюм ошона. марҳамат, инҷо якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра ва ин бошад сеюм ҳуҷра. марҳамат, аз инҷо сар мекунем. хеле ки мебинед маҳаллаи обод аст. ва инҷо бошад дӯстони азиз шашум ҳуҷра. ва мегузарем ба охирон ҳуҷраи истиқоматӣ ҳафтум ҳуҷра. хеле ки мебинен ҳуҷраҳо калон мебошанд. маълумоти хонаи боз як бори дигар такрор мекунем. 3 сотиқ замин, 7 дар хона, 4таш дар якум ошона, 3таи дигараш дар дуюм ошона. боз падвал ҳам дорад, 2 метра мебошад. нархаш $45,000. савдоям мешавад. ҷойгир аст дар 9 километр, даруни 3 соти худа. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран 4134545 WhatsApp, имо доранд. ва боз қайд мекунем ки соҳиби ҳамин хона боз квартираҳои арзон доранд. дар шаҳри Ваҳдат аз $11000 сар мешавад, назди балитсаи Мачитонда ҷойгир аст. дар шаҳри Душанбе бошад аз $17000 ду хонага 45 метри квадратӣ дар ҳамин 9 километр даруни 3 соти худа. марҳамат дӯстони азиз, ссилкаи ҳар дуи ҳамин Ваҳдату Душанбе дар комментария мемонам, дароин тамошо кунед. то боздид барори кор, худо нигаҳбон.